наврӯз акун ин ваи халқи мо чӣ мегӯям ҷашни халқи мо астасу яке ма мегӯем ки ман ҳамин ҷои омавӣ бисёр одамо ҷамъ нашаванд. Барои ҳамин наврӯзро бояд ҳар ки дар оилаи худаш ҷашн гирад. Ай намедонам, ҳама акун вай карсудастку. Бисёри давлатҳо масалан карантин карсуде, масалан мана давлати Ӯзбекистон омад, масалан ҳамсоя омад. Намекардем ба фикр ман бо хубтар мешуд. Аввал гиристан накур, баъд карантин мешавад. В основном хай зависит дар ҳар як одам кадомида чӣ хел форат гузарондан, лекин мероприятияҳои калон бояд нашаванд. Онам дози хуҷанда чӣ хеле шуда ист, по мне это неправильно. Дуруст аст хай ягон праздник шавад, консерт шавад мисол. Лекин бояд ҷашн гирифта шавад. хай бояд ҷашн. Наврӯз хай национальный ку. Шумо меравед? Албатта. Маска хай надид мекунем, чӣ мекунем, мерем. Аку ин ҳар як давлат вобаста ба вирусе ки шумо дар назар доред, ин ҳоло дар ҷумҳурии мо он қадар сахт бигем ба таври сиёсӣ, яъне бо таври ҷиддӣ наомада аст. Барои ҳамин мо метавонем спокойно, яъне пешгирӣ хуб аст. Агар дар ҷойҳои ҷамъомад на камтар аз 100 нафар зиёд. Пешгирӣ хубтар аст. беҳтариниш ба фикри ман ҳамае ки бояд ҷашн нагиранд, бояд ки пешгирӣ кунанд, ин беҳтарин мешавад. Эпидемия ки гузашти чӣ гапе не, бо аз сар наврӯзӣ мекунем соли дигар.